ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои соев. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. номрое ки дар болои экран гузошта мешавад, барои шумо билети арзон тавсия дода мешавад ки шумо метавонед аз ин номерро билети арзон барои худ дастрас намоед. имо WhatsApp, Viber. инак шурӯъ мекунем ба хондани қиссае ки ин сеюм қисмаш мебошад. ду қисми дигаш аллакай баромадагӣ дар шабака тайёрия метавонед даромада тамошо кунед. инаш бошад сеюм қисмаш, арӯси ваҳшӣ, қисми сеюм. мардум нафаси осуда кашиданд, зеро гумон карданд ки домоди нав ба мақсади дилаш расид. субҳи солеҳон модари домод сатилҳои оби паси дар гузоштаашро пуррӯ мисли пештара дида дар ҳайрат афтод ва чандин маротиба писарашро овоз кард, аммо аз дарун овозе набуд. занак ҳайрон шуда ба янгаҳо муроҷиат кард. онҳо аввал дарро куфтанд, ҳуснияро садо карданд, аммо ҷавоберо нашуниданд. ба даруни хонаи васл қадам диҳоданд, ба даҳшат афтоданд ва бехудона ба берун баромаданд. чунон ҳангуманг гашта буданд ки наметавонистанд манзараи пурдаҳшати дидагиашонро баён созанд. домод ғарқи хун дар бистар мехобид. арӯс дар кунҷи нишаста хомӯшу беҳис ба як нуқтае менигарист. ӯ аз оламу одам бехабар буд. ҳарчанд ба ӯ савол медоданд ки бо ғайрат чӣ шудааст, дар ҷавоб чизе намегуфт. ҳатто миҷааш хам намехӯрд. маълум гашта буд ки ақлашро бохтааст. онҳое ки ҳуснияро дар аввали рӯзи арӯсӣ дида буданд мегуфтанд ки тамоман солим буд ва боақлона ҳарф мезад. танҳо дили модараш хиҷил буд ки духтараш ба ӯ хоби дидаашро гуфта бошад ҳам ӯ беэътиноӣ карда ба ҳарфи дили духтар гӯш додан нахост. ҳатто таҳдид ҳам кард. аммо ҳусния чунин манзараи даҳшатнокро ҳафтаи пеш хоб дида дилаш дар ҳарос буд. аз рӯй додани воқеаи нохуше дилаш гувоҳӣ медод, аммо ҳеҷ кас бовар карда наметавонист ки хоби дида ба зиндагӣ иртиботе дошта бошад. ҷасади ғайратро аввал ба хок насупорида аз ташхиси экспертизаи тиббӣ гузарониданд. ташхис нишон дод ки дилаш аз тарс кафида, аммо ҷароҳатҳои баданашро аз daстони пурхуни арӯси ақлбохта хунро гирифта ташхис карданд ки бо дастони ҳусния ҷароҳат бардошта буд. домоди нокому номурод ҳуснияро худи ҳамон рӯз дар беморхонаи бемориҳои рӯҳӣ бистарӣ намуданду ғайратро пас аз ташхиси ба хок супориданд. модари ғайрат мисли девонаҳо гашта буду намедонист ки аламашро аз кӣ гирад. ба волидони арӯс дар афтода талаб менамуд ки писарашро ёфта диҳанд. онҳо ҳам чораи надошта хомӯш буданд. духтари беномусатон шармандагиам зоҳир нагардад гуфта домодро тарсонида ба чунин рӯз расонидааст. ин тавр нагӯед хоҳарҷон, духтари мо айбе надошт. тақдир будааст чунин фоҷиа. равед худобехабарҳо, писари маро баргардонед. ман шуморо намегузорам ки дар рӯи замин гардед. охир мо чӣ гуноҳ дорем? магар мо мехостем ки чунин фоҷиа рӯй диҳад? ба ҳамаш духтари сабукпои шумо гунаҳгор аст. мо ӯро аз ташхис мегузаронем. вай барои нодухтариашро пинҳон кардан писари маро дилкаф кардааст. баред аз ташхис гузаронед, мегуфт гунаҳгорон модари арӯс. ман ҳам ӯро пора пора мекунам, ба хуни бачаам хун мегирам. бонг мезад модари ғайрат. ихтиёратон, чӣ коре хоҳед бикунед, мо шуморо мефаҳмем. духтарам хоб дида буд ва хоҳиш карда буд ки ин арӯсиро вайрон кунем, аммо мани беақл ба ӯ бовар накардам. бо хоҳишу дархости хешовандони домод ҳуснияро низ аз ташхис гузарониданд ки ҳоло бокира буд.
аз ӯ саъол карданд ки чаро бо шавҳарат чунин кардӣ. ӯ дар ҷавоб мегуфтааст ки хубаш кардам. агар ӯро намекуштам, худаш маро мекушт. ман аз ӯ пешдастӣ кардам. хоб дида будам ки ӯ маро куштанӣ аст. ин хобам рост баромад. баробари аз дар даромадан ӯ мехост ба ман дар афтода кушадам, аммо ман аз ӯ дида чолоктар баромадам ва куштаму халос шудам, гуфта қоҳ-қоҳ зада механдид арӯси ақлбохта. ҳусния муддати дуру дароз дар беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ табобат гирифта шифо ёфт. аммо падару модараш барои ӯро дида алами дили падару модари ғайрат тоза нагардад гӯён ба ноҳияи дурдасте ки як холааш мезист равон намуданд. аз ин ҳодиса муддати зиёде нагузашта ҳусни расову қомати мавзуни духтарро дида хостгорони зиёде дари хонаи холаи ҳуснияро охурҷа карданд. дили холааш дар ҳарос буд. духтар ҳам майли шавҳаркунӣ надошт, аммо бо талабу исрори яке аз хостгорон падару модарашро даъват намуда духтарро бори дигар ба шавҳар доданд. дили ҳама хишовандон ҳусния дар ҳарос буду лаб фурӯ баста буданд, зеро аз пешомади нохуше метарсид. аммо тамоман солимона ҳарф задану рафтор кардани ҳуснияро дида худро тасаллӣ медоданд. духтарам, мабодо ин дафъа ҳам хоб надидаӣ? Не модарҷон, хоб надидаам, аммо шавҳар намекардам, беҳтар буд ба фикрам. магар духтари ҷавону солим метавонад умри хешро танҳову барбаст гузаронад? охир он фоҷиа маро то ҳол ором намегузорад. ҳамин тавр шоми аввали арӯсӣ фаро расид. дили ҳама ҳарос дошт. домоди дунёбехабар чодари арӯсиро бардошта ҳамсари моҳталабашро дида ҳуш аз сараш парид. ӯ як бор хонадор гашта буду бо ҳамсараш муросо карда натавониста ҷудо гашта буд. акнун ин дафъа бо эҳтиёт муносибат карданӣ буд. аввал бо хушсуханиву нармгуфториаш дили духтарро ба даст оварда, сипас бо нармӣ ба навозиш кардан оғоз намуд. тамоми аъзои бадани арӯсро навозишкорона мебусиду барои қаробат кардан саросема набуд. ниҳоят аз ин навозишҳои беохир хоҳишҳои духтар бедор гардида тоқаташ тоқ гардиду мардро ба сӯи худаш кашид. ин талаби арӯсро дида домод бо оҳистагӣ ва хеле боэҳтиёт ҳамхоба гардид. ҳусния баъд аз ин оҳи сарде кашиду хомӯш буд. ӯ ҳам то ба анҷом расидани ҳамхобагӣ дилаш ваҳм дошт ва намедонист ки аз ин кор ҷони кас роҳат ҳам мекардааст ва худро зани комилан хушбахт ҳисобида домодро беист бусаборон менамуд. домод ҳам фикр мекард ки ҳусния зани шавҳардида асту шояд бокира нест, аммо духтар будани ӯро дида хушбахту қаноатманд буду ҷомаашро ба китфаш гирифта ба берун баромад ва сатили обро медаровард. хулоса хешовандони арӯси ваҳшӣ дида оҳи сабуке кашиданду зеро онҳо тақдири ин домодро низ фоҷиабор гумон мекарданд. қиссаи мо ҳам ба поён расид. раҳмат барои дастгириятон. ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. то наворҳои дигар худованд нигаҳбони мову шумо бошад.